Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, хуш омадед боз ба канали мо, боз ба омӯзиши мо. Бисёриҳо омӯзишҳоро бе подписка, бе комментария мумкин гӯш мекунанд. Ба канали ман подписатсия карда монетон, барои ки бисёр мавзӯъҳои хуб, бисёр дар бораи бизнес, дар бораи пешравӣ бисёр ман видеоҳо мемонам. Шумо ин видеоро тамошо карда метавонед. Подписатсия карда колокольчика зер карда монед ва фикру саволҳои худро дар бораи ҳамин омӯзишҳо дар комментариҳо нависед. Имрӯзанги мавзӯи мо хеле муҳим аст. Мавзӯъ дар бораи мақсад меравад. Мана бинед, ҳангоми он ки шумо аллакай бисёр чизҳоро омӯхтед, яъне ки чизҳои базави, чизҳои асосиро шумо омӯхтед. Анакунун шумо бояд ки барои пешравӣ аллакай қадамҳои худатонро монед, барои он ки бизнеси шумо пеш равад, аз ҳамин омӯзиш сар карда шумо чикор мекунед? Ба шумо вазифаи хонагӣ дода мешавад, шумо ҳамаи вазифаҳои хонагиро иҷро карда аллакай пешравӣ мекунед, яъне ки харакат мекунед ки бизнеси шумо пеш равад. Хоб, пеш аз ҳама шумо корро аз чӣ сар мекунед? Чӣ хел корро мо, чӣ хел системаи корӣ чӣ хел аст? Ҳозир ба шумо мефаҳмонам. Пеш аз ҳама шумо бояд ки мақсад дошта бошед. Яъне бе мақсад ҳичи ман ягон директори компания, ягон шахсе ки пешравӣ хеле баланд кардагия дар бизнеси мо, ягон ташро намедонам ки агар гоям ки ман ягон хел мақсад надоштум, ман бе мақсад кор кардагиму ба натиҷаҳо баромадагим. Шумо бояд ки мақсади дили худатон ба чӣ мақсад доред, барои ҳамаи мақсадотон ҳаракат кунед. Масалан, ман вақте ки омадагӣ будам ба бизнес, мақсади ман ҳамин хел буд ки гоям ки аз маош озод бошам, яъне ки гоям ки ман фақат маошро интизор шуда зиндагӣ накунем, яъне ки ҳамин хел даромад бошад ки маошро фикр накарда зиндагӣ кунем. Яъне ки ин мақсади ман буд. Медонам шахсоне ки мақсад доштанд хонаи мисол барои хона гирифтан ҳаракат кардагиам. Мисол ки пули фабрика гӯем ки маошу бонусома мукофот пулиома ҷамъ мекунаму хона мегирам. Хона гирифтсода, мошин гирифтсода мумкин дар интернет ҳам мебинем. Ман бисёри хеле одаморо мешиносам ва бо онҳо ҳам дар суҳбат ҳастем. Яъне мақсад хеле просто гӯем ки ягон телефон харидан, хеле мақсадҳои майда не, мақсадҳои калон монед, орзуҳои калон монед, барои ки орзу мондан, мақсад мондан бепул аст. Орзу кунед мақсад, барои ҳамон орзуҳои худатон, мақсадҳои худатон як дафтар нависта, иншоаллоҳ ман ҳамин мақсадонда мерасам гуфта ҳаракат кунед. Хоб, якум қадам мақсад ки мемонед, баъдан дуюм нақшаи рӯз, яъне ки шумо нақшаи рӯзи худатонро тартиб метиҳед. Чӣ хел тартиб доданро мо ёд метиҳем. Дар видеоҳои оянда чӣ хел нақшаро тартиб доданро ёд метиҳем. Ин хеле оддия, ягон ҷои душворӣ надорад. Нақшаи рӯзро ки тартиб метиҳем, баъдан ҳаракат мекунем. Аз рӯи ҳамин нақшаи рӯз ҳаракат мекунем. ҳаракат накунем, ягон хел натиҷа намегирем. Фақат аз ҳаракат худованд мегӯяд, аз ту ҳаракат, аз ман баракат. Вақте ки ҳаракат мекунем, баъдан коре ки мо кардем анализ мекунем ки чӣ хел кор рафт шуда. Мисол гӯем ки шумо 2 ҳафта, 3 ҳафта ё ки 1 моҳ кор кардем аз рӯи нақшатон. Баъдан мебинем кани чӣ натиҷае, пешравӣ ҳастай ё ки нестай. Агар ки пешравӣ нестай, шумо просто нақшаи рӯзатонро иваз мекунед, боз дигархелтар мекунед. Ягон хел зиқ шудан тамоман лозим нест. ҳар он шахсе ки ҳаракат карда истодааст дар ин бизнес муваффақ мешавад. Фақат ҳаракат кардан дар кор бо нақшаи рӯз. мебинед мисол дар анализ натиҷа хуб аст, аз рӯи нақшаи худатон боз хубтар кор мекунед, нақшаи рӯзатонро боз ба одамои худатон ёд метиҳед чӣ хел кор карданро ва анамин хел рафта мегира. ҳар як одамое ки ба командаи шумоям мебиёянд анамин хел кор мекунанд. чӣ хел ки мебинед ягон хел ҷои душворӣ, ягон хел ҷои қиинӣ надорад. анакунун вазифаи хонагӣ барои шумо мақсади асосии худатонро як дафтари худатон ба ки барои фаберлик отдельно кардагиен, ҳамон дафтар ба мақсади худатонро ҳамин хел нависед. иншоаллоҳ мақсади ман дар ширкати фаберлик гӯем ки соҳиби ана ҳамин чизҳо шудан. мақсади дили худатонро нависед ки ба шумо як сахт мотиватсия метиҳад, илҳом метиҳад. мақсади якрӯз дурӯза не. баъдан шумо пешравӣ шумо бехал хуб мешавад. ҳамин хел мақсад ки ҳама мақсад нарасӣ мисол ховод намебарад. ҳамин хел бояд бошад. вазифаи хонагӣ якумини шумо ана ҳамин мебошад. дӯстони азиз,
баъдан аллакай боз аз инда боз омӯзишҳои беҳтаринро гузашта пешравӣ карда мегирем, вазифаи хонагиро гузашта. ва ҳар як шумо баракати кор, саломат, сарбаланд бошед ва то омӯзишҳои оянда.